футбол аз зумраи бонуфӯзтарин риштаи варзиш дар арсаи ҷаҳон маҳсуб меёбад. Кишварҳои пешрафта натанҳо дар назди тимҳои футболи мардона, балки занонаи худ низ вазифаҳои бузург мегузоранд. Дар Тоҷикистон бошад футболи занона дар ҳоли рушд қарор дорад ва яке аз ҳадафҳои аввалиндараҷа ин ҷалби ҳарчи бештари ҷинси латиф ба ин бозии зебост. Баъд аз кашфу тарбияи истеъдодҳо баъдан мо натиҷаро интизор хоҳем шуд. Сайёра Саидова дарвозабони дастаи зебонисои шаҳри Душанбе буда дастпарвари мактаби махсуси захираҳои олимпии рақами 10 оид ба футбол маҳсуб мешавад. Сайёра на танҳо дарвозаи ин тими духтаронаи душанбегиро ҳимоя мекунад, балки узви мунтахаби футболи занонаи кишвар низ ба ҳисоб меравад. Ба қавли мураббиёнаш, Сайёра аз зумраи боистеъдодтарин бозикун дар миёни духтарҳо маҳсуб мешавад, аммо тақдир ӯро пойбанди ҷароҳатҳо кардааст, ки баъзан вақт аз футбол маҷбуран дураш месозад. варзиш яъне латбардорӣ намешавад. Албатта ҳарчанд ки дар давлати Индонезия мо дар он ҷо баромад кардам ва дар он ҷо ман ҷароҳати вазнин бардоштам ва ман ба ин яъне худамро бой надодам ва боз ман кӯшиш кардам ки тезтар ба худ оям ва бояд ман номбардори кишвари хеш бошам. дастаи зебонисо бо дастгирии вазорати корҳои дохилӣ дар варзишгоҳи спитамин тамринҳои худро анҷом медиҳад, ки духтарони қавииродаи моро на сардию на гармии ҳаво аз тамрин дур сохта наметавонад. ҷонона қурбонова низ бозикуни дастаи зебонисо ва узви мунтахаби занонаи кишвар буда ду омил боис шуда, ки ҷонона ба футбол рӯ овардааст. дар ҷои аввал барои саломатии мо фоида дорад ва дар ҷои дуюм ки мо метавонем аз номи Тоҷикистон дар дигар давлатҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардем. Моро дар пеш Лигаи Тоҷикистон интизор аст ва мо тайёрӣ дида истодаем ва кӯшиш мекунем ки дар ин Лигаи Тоҷикистон байни бонувон сазовори ҷои аввал гардем. бисёриҳо бар он назаранд, ки футбол хоси бонувон нест. ба хубони футболбози мо бошад, ин сухан тамоман писанд нест. онҳо барои исботи ин гуфтаҳо зиёд тамрин мекунанд, то худро намуна нишон бидиҳанд ва муаррифгари миллат дар арсаи байналмилалӣ бошанд. мушоҳидаҳо низ нишон медиҳад, ки ҷалби духтарон ба ин риштаи варзиш кори осон нест, аммо солҳои охир хушбахтона онҳое, ки ба футбол майл пайдо мекунанд, касе монеашон шуда наметавонад, ба вижа падару модарон. дар хона маро ҳама падару модар, яъне оилаи ман маро дастгирӣ мекунанд ва ба ман зид нестанд, ки ман ба футбол машғул ҳастам. ва ман низ кӯшиш мекунам, ки дар ҳамин мусобиқаҳое, ки берун аз давлат иштирок мекунем, дар он ҷо бозӣ карда сазовори ҷойҳои намоён гардем. албатта барои ин духтарон дар навбати аввал дастгирии рӯҳӣ бештар лозим аст, ки онҳо ба қудрату тавоноии худ боварӣ пайдо кунанд. дар пеш мавсими нави футбол онҳоро интизор аст ва мураббиёну ҳайати дастаи зебонисо мақсади ба даст овардани мақоми аввалро доранд. умедворем, ки Сайёра Саидова низ мавсимро бидуни лат бардоштан пушти сар мекунад.